дӯстони азиз, пеш аз видеоро сар кардан ба шумо як чизи муҳимро пешниҳод мекунам. дорухонаи шифофармо доруҳои табииро барои шумо пешниҳод мекунад. агар шумо аз рехтани мӯи сар ё ин ки аз беришӣ, аз лоғарӣ, беиштиҳои будан, аз вазни нолозима, простатит, дарди дил, дарди гурда, дарди меъда ва ё хунукгирифтагии рӯдаҳо азият мекашед, пас ба ин рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. каме аз бемории худ маълумот диҳед. доруҳои гиёҳии лозимаро ба шумо ширкати шифофармо ба шумо тавсия медиҳад. ба ширкати шифофармо занг занед ва ба орзуҳои худ расед. шифофармо ҳамеша дар хизмати шумост. Поянда аз нояи фархори бостон استقبال بگیرید دوستان. Tut count that is
канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.